Мегӯяд, инсон рӯзи қиёмат қадамша аз қабрш, мега, як қадам зада наметавонад, то чор савола ҷавоб накард. Яке аз амоно чиай? Яке мин умриҳи фима афно. Худо мепурсад: чанд сол ҳаётат додум? 60 сол ё 70 сол ё 50 сол. Фима афно, умрта дар чӣ сарф кардӣ? Ин саволай, бародарай. Ин қасам ба бузургии Худо, ин манзара мешавад. Ин фармудаай, ин ягон анекдот нест. Фима афно, умра дар чӣ сарф кардӣ? Хоб, ира мегӯй ки охи бояд бугӯй ҳамара ку дар куҷо сарф кардӣ, чӣ хел кардӣ, ҳамаи инҳоро пеши Худо мегӯй. Ва баъд ҳами айб нест, хиҷолат нест, ки бугӯй: «Парвардигоро, хай, мақсад, ман ҳами хел зино кардам, ман арақ нӯшидам, ман фалон кардам». И бисёр барои ту дигар унҷа ҳеҷ дастгире барои ту дигар нест, бародари азиз.